бозам ассалому алайкум дӯсто ва бародаро, умедворам сиҳат ва саломат ҳастем бародаро. имрӯза навор омада боз ҳам яксар ғанаҷини хеле чистаганш баъри шумо пешниҳод мекунем бародаро. мола хуб хушро бо диққат тамошо кунед. бениҳоят краскаи фасон арқаи молам хуб хушро аҳамиятен ва чочпари молам хуб хушро аҳамиятен ғаноҷин мана бародаро. бениҳоят барои мол кардан дар сатҳи дараҷаи олӣ. хоб мана бародаро 7 моҳа ғаноҷинчаай бо нафарои наздик боша омада ай пеш мен иншааллоҳ моле мешавад ки хеле раҳмат мегӯен. бениҳоят стойкаи хушро дора, краскашам бениҳоят краскаи базебай повпари ғавз дора бародаро. мана бародаро бениҳоят гуфтем ғанаҷини базеб арқаи баландам дора, чочпари фасонам дора. охи нафарое ки мол меган мекунем моли тоза мана бародаро қадри зара заргар медонам. мола хуб хушро аҳамиятен бародаро. бениҳоят ғанаҷин барои мол кардан. хоб бародаро адреси мо ноҳияи ҷалолиддини балхӣ, пештара ном Калхозобод. ҳамон рақами мо 4359898 баҳри шумо бародаро. иншаалло нархам нархи дастаст мемонам. чанд вақт шид молое ки намешидак моле ки мономай хидам ина бародаро чиста баҳри шумо бениҳоят хеле моли парасои намека омада сайтмонам. як моли мемонам ки як кас бигира раҳмат бига барои мол кардан. хоб бародаро нархи мол 11000 сомон муомила мекунем, дастафка мекунем. раҳои дур боша бародарҷоном дастафкаш тариқи маслиҳат. хоб мана бародаро бениҳоят дар сатҳи дараҷаи олӣ ғаноҷинӣ барои мол кардан. аллоҳ нигаҳбон боша бародаро. ҳазор раҳмат барои дастгиритон. бениҳоят хирсандем. хела дастгириҳо айрӯи миллион рафтаистай. ҳазор раҳмат. мана машоаллоҳ барои шумо нархи мемонам ки шамол рӯз сари бод бигирем бародаро. бениҳоят ғанаҷин базеба бародаро. мана краскаи ғанаҷинам хуб хушро аҳамиятен, чочпари ғанаҷинам хуб хушро аҳамиятен. мана машоаллоҳ чочпар дора. 7 моҳа гуфтем ғаноҷинча қад баланд. худоҳофиз то наворои меъмада.